ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар Амрико турнири калони UFC 322 баргузор гардид ки муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Ҷек Делла Мадалена ва Давудталаб Ислам Махачев шуд. Дар ин муҳориба Махачев ба чемпион ягон шанс надода ҳамаи 5 раундро бо бартарии калон гирифт ва ҳамин гуна ғалаба бо қарори ҳамаи доварро ба даст оварда чемпиони UFC дар ду вазн шуд. Муҳорибаи пурраи онҳо ва дигар муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описание ва дар якум комментарий закрепид шуда. Ҳозир бошад Суханхои Ислам Махачев аз дохили Октагон ва реакция ҷангаварони UFC-ро пешкаши шумо мекунем. ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. Дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар Паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. ин орзуи ман буд. Тамоми умри ман барои ин ду камарбанд буд. Ман хеле шодам. Ин камарбандҳо хеле вазнинанд, лекин ин чиз ба ман писанд аст. Ман барои инҳо меҳнати зиёд кардам. Нью-Йорк, ташаккур. Акнун зиндагии ман тамоман дигар шуд. Вазнкамкунӣ нест. 5 раунд беист кор карда метонам, гӯштин гирифта метонам, ҳама коре ки мехоҳам карда метонам. Ман ин муҳорибаро чунин осон кардам. Нақшаи ман махфӣ набуд. Ҳамаи рақибони ман ин чизро медонанд, лекин ягон кас маро ман карда наметавонад. Дональд Трамп, рафтем, кохи сафедро кушо, ман омада истодам. Ва дӯстон, Ислам Махачев якчанд рекорд гузошт. Ин 16-ум ғалабаи пайдарҳам барои Махачев шуд ки танҳо Андерсон Силва 16 ғалабаи пайдарҳам дошт. Лекин дар байни ҷангаварони фаъол танҳо Махачев 16 ғалабаи пайдарҳам дорад. Ин рекорди Андерсон Силваро чандин сол ҳеҷ кас гузашта наметавонист ва Ислам имрӯз ин корро кард. Махачев аввалин чемпиони UFC аз Русия шуд ки дар ду вазн чемпион шуда тавонист. Ҳамчунин ӯ аввалин чемпиони мусалмони UFC шуд ки дар ду вазн чемпион шуда тавонист. Мо Ислам Махачев даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. Ҳозир бошад мегузарем ба реаксияи ҷангаварон ва оғоз мекунем аз Илия Топурия. ба Мадалена лагери тамрини пурра танҳо оид ба гӯштин дар кор аст. Ин чӣ ноумедӣ аз чемпион буд. Ту бояд ба Грузия биравӣ то ин ки ягон чизро ёд гирӣ. Ислам, ба ту чизе дар кор аст ки дар тамринҳо ёд гирифта намешавад. Эҳсосҳо. Ту аз ҳама чизи дилгиркунанда дар ин бозӣ. Рӯз аз рӯз ман боз ҳам зиёдтар боварӣ пайдо карда истодам ки туро ба хоб равон мекунам, навиштааст Топурия. Мухаммад Наимов. ҳастанд камарбандҳое ки медурахшанд, а ҳаст одамоне ки худашон медурахшанд. Ислам яке аз онҳост, навиштааст Наимов. Лоик Раджабов. Ислам Махачев беҳтарин. Билол Мухаммад. Ман шодам ки Ислам чемпион дар ду вазн шуд. Дар ин намуди варзиш ин дастоварди бузург аст. Ҳабиб ва дастаи ӯ ин чизро арзандаанд. Ҳафтаи меомадагӣ маро муҳориба интизор аст ва ҳамаи таваҷҷӯҳи ман ба пуррагӣ дар он аст, навиштааст Мухаммад. Ва дӯстон, Ислам Махачев 11-ум шахсе шуд ки дар ду вазни UFC чемпион шуда тавонист. Акнун ӯ чемпиони вазни нимёна аст ва ростӣ дар вазни нимёна айни замон довталабон хеле зиёданд. Дар худи ҳамин турнир Марлон Моралес Шон Бредиро ба нокаут равон карда довталаби асосӣ шуд. Карлос Пратес бошад Леон Эдвардсро ба нокаут равон карда яке аз довталабон шуд ва ҳафтаи меомадагӣ Билол Мухаммад зидди Иен Гери меҷанганд ки ғолиби муҳорибаи онҳо низ довталаб шуда метавонад. Ва боз фаромӯш намекунем ки Шавқат Раҳмонов ҳаст. Лекин пеш аз ин турнир роҳбари UFC Дана Вайт гуфт ки ғолиби муҳорибаи Марлон Моралес ва Шон Бреди довталаби асосӣ мешавад. Ва аз рӯи ин суханони Дана акнун рақиби навбатии Махачев бояд ки Марлон Моралес ҷангавари 26-солаи бебох бо рекорди 19-0 шавад. Умуман дӯстон, мо шуморо дар пеш хабарҳо ва муҳорибаҳои беҳтарин интизоранд. Барои ҳамин дар канали мо обуна шавед то ин ки аз ҳамаи ин хабарҳо якум шуда бохабар шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.